ҳамватани азиз, худатро эҳтиёт намуд. бахусус аз ширкат дар эътирозҳо ва ё митингҳое ки дар шаҳрҳои калонтарини амрико ба муқобили сиёсати мигратсионии президенти кунунии ин кишвар Доналд Трамп баргузор мешавад, худдорӣ намоед. чунки аксари муҳоҷироне ки аз Тоҷикистон омаданд, онҳо ҷавон ҳастанд ва асосан ҳадафи омаданашон ҳам ин кор кардан аст. бародарони азиз, тавре мегӯянд аз паси корҳои худатон шавед, чунки ҳар як давлат қонуну қоидаи худаша дорад ва дар ин ҷо муборизону ҳомиёни ҳифзи ҳуқуқ басанда ҳастанд ки садошона баланд кунанд дар муқобили ноадолатиҳое ки барояшон аён аст. муҳоҷирон асосан қишри заъфпазир ҳастанд ва бо шомил шудан ба ҳама гуна ҳаракатҳо ва ҷамоматҳо танҳо метавонад ба худи ҳамон шахс зарар расонад. чунки аз наворҳои ахире ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр мешавад, дидан мумкин аст ки эътирозҳое ки бахусус дар Калифорния доир мешаванд, онҳо аллакай хусусияти осоишта надоранд ва ба хушунат омехта шудаанд. яъне ҷамомадаҳо аллакай аз силоҳҳои худсохт ба мақомот ҳамла мекунанд, мошинҳои полиса оташ заданд ва дар ҷавоб полис ба онҳо масалан тирҳои пластикӣ паронд ва ин ҳама гуна ҳодисаҳо метавонад ба як тамошобинам зарар расонад. барои ҳамин аз паси кори худатон шавед, худатона эҳтиёт кунед, чунки агар ҳодисае ба саратон меояд, ин марбут ба худи шумо мушкил, яъне худи шумо мешавад ва хонаводаҳоятон. ҳоло ҳар як муҳоҷире ки ба ҷиноят омехтааст, уна ба таври оҷил депорт мекунанд ва ҳамчунин тибқи тартиботи нав ҳама гуна кейсҳое ки дар ду суд ва ё ин ки дар хадамоти муҳоҷират мавриди баррасӣ қарор доранд, шабакаҳои иҷтимоии довталабон баррасӣ ва омӯхта мешавад. одатан вақте ки шахс дар чунин эътирозҳо иштирок мекунад, ба эҳсосот дода мешавад ва метавонад ҳама гуна видеоҳоеро нашр кунад ки ҳамон замон ба назараш ҷолиб намуд, аммо баъдан ин мавод метавонад дарди сари худаш гардад. барои ҳамин дӯстони азиз, худатона эҳтиёт кунед, ба эҳсосот дода нашавед, аз паси коратон шавед ва зиндагиятонро обод кунед.